ҳукми намози ҷумъа барои зан савол модарам намозҳои панҷгона ва тамоми намозҳои суннат аз ҷумла намози зӯҳо ва витро мехонад аммо дар рӯзи ҷумъа танҳо дар масҷиди ҷомае ки тақрибан нӯҳ километр дур аст намоз мегузорад ман ба ӯ насиҳат мекунам ки намози зан дар хонааш барояш беҳтару дурусттар аст вале ӯ исрор дорад ки дар рӯзи ҷумъа ба масҷид биравад оё хориҷ шудани ӯ барои намоз ишколе дорад ҷавоб ҳамду сано бар алло таъало ҳеҷбоке надорад зеро паомбар соли аллу лаҳ васалам фармуданд канизони аллоҳро аз рафтан ба масҷидҳо боз надоред агар ӯ барои шунидани хутба ва истифода бурдан аз он бо сатру ҳиҷоб ва эҳтиёткорона берун биравад ин амал ҳеҷбоке надорад ва ҳеҷ ишколе бар ӯ нест аммо хонааш барояш беҳтар аст ва дар хона чаҳор ракат намози пешнмехонад в аммо хонааш барояш беҳтар аст ва дар хона бошад чаҳор ракат намози пешин мехонад вале агар барои намози ҷумъа берун барояд дар ҳоле ки эҳтиёткору боҳиҷоб ва эмин бошад ва нияташ нек ва гӯш кардани хутба ва истифода бурдан аз он бошад ӯробозоӯро боз надоред چون که در این عمل هیچ باکی نیست و هیچ اشکاله بر اون است انشاء الله زنان با همراهی پیامبر صلی الله علیه و سلم در مسجد او نماز می خوندن و در خطبه و نماز جمعه حاضر می شدند بسیاری از زنان با همراهی پیامبر صلی الله علیه و سلم در نماز جمعه اشتراک می کردن. از این رو این عمل هیچ باکی و اشکاله ندارد ولی خانه هایشان برایشان بهتر است پایان سخن